салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. аз ҳама мавзӯи муҳим дар шабакаҳои маҷозӣ ё расонаҳои иттилоотӣ ин иштироки Роналду дар барномаи муайянкунандаи дурӯғ ва ё худ детектор лжи мебошад. Барои маълумот, як дастгоҳи махсуси муайянкунандаи дурӯғ ва ё рост аст ки аз рӯи чанд параметрҳо дурӯғ ва ё рост гуфтани шуморо муайян мекунад. аслан ин дастгоҳ аз рӯи параметрҳои нафаскашӣ, фаъолияти дилу рагҳо, муқовимати электрикии пӯст ва чандин параметрҳои дигар ин чизро муайян месозад. айнан Криштиану дар ҳамин барнома иштирок дошт ва ин дастгоҳ дурӯғ ва ё рост гуфтани Роналдуро муайян сохт. акнун бубинед ки Криштиану дар сари худ чӣ андешаҳоеро нисбати чандин мавзӯъҳои баҳсталаб мепарварад. фақат асосиҳояшро мегӯем. вақте ба Роналду суол доданд ки Португалия ягон вақт чемпиони ҷаҳон мешавад, футболбоз гуфт ки бале, вале дастгоҳ ин ҷавоби Роналдуро хато баровард. Премер-лигаи Англия аз ҳама чемпионати мушкил дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ҷавоби Роналду бале буд ва ҷавоби дастгоҳ ҳам ҳамин тур. ту баъди 40-солагӣ ҳам дар ҳамин форма бозӣ карда метавонӣ. Роналду ҳақ гуфт ва дастгоҳ ҳам ба ин розӣ шуд. касе метавонад кадом вақте рекорди голҳои туро шикаста тавонад? Роналду негуфт ва дастгоҳ ҳам розӣ шуд. ту беҳтарин нишонзани таърих боқӣ мемонӣ. Роналду ҷавоби ҳа дод ва дастгоҳ ҳам ба ин розӣ шуд. лекин гап сари ин аст ки ҳоло Месси голзаниро баҳс накардааст. аз ҳама суоли аҷибе ки ба Роналду доданд ин буд ки оё тамоми ҷоизаҳои Лигаи Чемпионҳоро ба як ҷоми ҷаҳон иваз мекунӣ? ӯ гуфт ки не ва дастгоҳ ҳам ҷавоби дуруст дод. фикр мекунам барои ҷавоби суоли охирин шояд мухлисони мунтахаби Португалия норозигӣ баён кунанд, аммо Роналду фикри худашро гуфт. хулас дӯстони азиз, агар ба натиҷаи ташхиси ин дастгоҳ бовар кунем, пас Роналду ҳам беҳтарин нишонзани таърих ва ҳам бузургтарини арсаи футбол аст ва ин иваз нахоҳад шуд. ҳарчанд Месси ҳоло дар ин дастгоҳ худро насанҷидааст. шояд баъди санҷиш дастгоҳ бигӯяд ки бахшиш, мо одамони дигар сайёраро санҷида наметавонем. ПСЖ умедвор аст ки шартномаи Мбапперо тамдид кунад ва боварӣ дорад ки муваффақият дар Лигаи Чемпионҳо ва ҳайати пурқувваттар метавонад ӯро дар даста нигоҳ дорад. ҳарчанд Мбаппе ду пой дар як мӯза ба кадом арзише набошад аз Париж гурехта нест ва ахиран таслим шуд ки ПСЖ дастаи Лигаи Чемпионҳо нест. бача, то Мессиро овардан нашуд. Неймар ҳам мусоҳиба дод ки ман ва Месси худро дар ПСЖ гӯё ки дар ҷаҳаннам тасаввур мекардем. қаблан маълум шуда буд ки футболбози бошгоҳи Париж аз як қисми мукофотпулӣ ки тибқи шартнома ба ӯ тааллуқ дорад даст кашид, аммо нияти тамдиди шартномаро надошт. ба навиштаи Лекупе, президенти ПСЖ Носир Алхелайфӣ ноумед нест ва ҳоло ҳам умедвор аст ки шартномаро бо Мбаппе тамдид мекунад. гумон меравад ки имзои як қатор бозингароне ки Килиан бо онҳо ошно аст аз қабили Лука Эрнандес, Усмон Дембеле ва Рандал Коло Муани инчунин муҳокимаи сифати бозии даста ва ҳайати умедворкунанда ба музокироти оянда таъсири мусбат мерасонад. илова бар ин, раҳбарияти парижиҳо интизор доранд ки ҳайати беҳтаршуда таҳти раҳбарии Луис Энрике метавонад дар Лигаи Чемпионҳо бо муваффақият баромад кунад ки ин метавонад ба тасмими Мбаппе дар бораи тамдиди шартнома низ таъсир расонад. шартномаи феълии байни Килиан ва ПСЖ то тобистони соли 2024 амал мекунад ва дар муддати як сол ПСЖ бояд кореро намояд ки Килиан дар даста боқӣ монад. рафтани Мбаппе аз ПСЖ мисли афсона шуд. футболбозони нобиға аз он ҷо он гуна мераванд ки гӯё аз зиндони Гуантанамо гурехта бошанд. барои муайян кардани ҷоизаи бачаи тиллоӣ ё худ Голден Бой, мухлисони сарояндаи машҳури амрикоӣ Тейлор Свифт якдилона ба Ҷуд Беллингем овоз медиҳанд. гуфта мешавад ки дар вақти овоздиҳӣ садҳо нафар вақте ба Беллингем овоз медиҳанд, ҳатман исми Тейлор Свифтро дар анҷом менависанд ки ман мухлиси сароянда Тейлор Свифт ҳастам. чаро мухлисони ин сароянда яку якбора ба Беллингем часпидаанд? маълум шуд ки ин ба хотири бозии зебои Беллингем не, балки аз рӯи ғазаб нисбати футболбози Барселона Алекс Балдия мебошад. Алекс Балдия яке аз рақибони асосии Ҷуд Беллингем дар овоздиҳии ҷоизаи Голден Бой мебошад. ӯ чанде пеш дар як мусоҳибаи телевизионӣ гуфт ки ман тамоман ба сурудҳои Тейлор Свифт мароқ надоштам ва дӯст ҳам намедорам.
ана ин гапи балдия ба мухлисони сарояндаи мазкур ба қавле сахт расид ва бо ин тарз акнун мехоҳанд қасос бигиранд, вагарна онҳо ба Беллингему футбол ягон коре надоранд. гап сари қасос меравад. аҷибиш ҳамин аст ки оё медонад ки Алекс Балдия ё худ Ҷуд Беллингем кӣ ҳастанд. хулас барои ба даст овардани ҷоизаи Голден Бой барои Беллингем овозҳо ба қавле аз боду ҳаво омаданд. бо худододагон ситеза маҷӯ ки ба Беллингем худо додааст ва Алекс Балдия аз даҳони худаш тир хӯрд. агар тамоми ниҳодҳои футболӣ ба омору ҳазорҳо ҳисобу китоб футболбози беҳтарини сол ва ё мавсимро интихоб кунанд, мухлисон тамоман дар дунёи дигаранд. барои онҳо фарқ надорад ки Ҳоланд 1000 гол задааст ё Роналдо 8000 гол. хулас маросими ҷоизаспории футболбози беҳтарини мавсими гузашта дар Премер-лигаи Англия ба фарзияи мухлисон баргузор шуд ва ин ҷоизаро ғайриинтизор Маркус Решфорд гирифт. дар овоздиҳии ин футболбоз аз ҳарифони худ Эрлинг Ҳоланд ки 53 гол зада буд ва Кевин Де Брюйне, Мартин Эдегор ва Ҳарри Кейн пеш гузашт. аз ин хотир дигар барои исбот кардан ва умур пеш овардан ягон ҳуҷҷат набуд ва Маркус Решфорд футболбози беҳтарини мавсими гузашта бо фарзияи мухлисон шинохта шуд. фикр мекунам Маркус Решфорд вақти гирифтани ҷоиза ҳайрон шуд ки ин барои чист. ёдовар мешавем ки Решфорд севимин футболбози дастаи МЮ аст ки соҳиби ҷоизаи мазкур мешавад. қаблан Криштиану Роналду ва Уэйн Руни ин ҷоизаро соҳиб гардида буданд. Роналду, Руни, Решфорд ҳамааш бо ҳарфи ре оғоз мешавад ва омору ҳисобу ҳасад ки ба мухлисон дахл надошта бошад. умедворам ки мавсими оянда ин ҷоизаро ё Регилён мегирад ё Раҷаббои ҳамсояи ман. як хабарро тамоми мардуми Тоҷикистон фаҳмиданд ва мо ҳам натавонистем сарфи назар намоем. табиби тими миллии Тоҷикистон ва бошгоҳи футболи Истиқлоли Душанбе Фаррух Авезов ҷони мусофиреро дар ҳавопаймо наҷот дод. дар ҳавопаймое ки аз Истанбул ба Сингапур парвоз мекард, эълон карданд ки фавран духтур лозим аст. табиби мунтахаби Тоҷикистон Фаррух Авезов ки дар дохили ҳавопаймо буд, сари вақт ба мусофир кӯмак карда ӯро аз ҳолати вазнин баровард. Фаррух Авезов беш аз 25 сол дар соҳаи футбол кор мекунад ва имсол ӯ барои дастовардҳои шоҳон дар соҳаи тибби варзишӣ бо ҷоизаи тиллоии Конфедератсияи футболи Осиё сарфароз гардонида шуд. ин наҷотдиҳии Авезов дар ҳоле сар зад ки мунтахаби Тоҷикистон барои анҷоми бозии дӯстона бо тими миллии Сингапур ба Сингапур рафт ва ин дидор 8 сентябр дар варзишгоҳи Бишани Сингапур баргузор хоҳад шуд. респект ба табиби тими миллии кишвар Фаррух Авезов. дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ кунед ба як эълон. сарпарасти барномаи мо ширкати Формула 55 барои нафароне ки ба канали Формулаи 55 ки ман силкаи онро дар ҷои комментария гузоштаам обуна ё худ подписатсия мекунанду шарҳ ё худ комментарияи хуб менависанд, чиптаи бозии мунтахабҳои Тоҷикистон ва Австралияро ки рӯзи 12 сентябр дар майдони марказии шаҳри Душанбе баргузор мешавад ройгон тӯҳфа мекунанд. 10 нафари хуштоле метавонанд соҳиби 20 чипта гарданд, яъне нафари ғолиб соҳиби 2 чипта мешавад. шумо метавонед бо он дӯст ва ё наздикони худро ба бозӣ баред. фақат аз шумо ба канали Формула 55 обуна шудан ва шарҳи хуб навиштан. ёдовар мешавем ки Тоҷикистон ва Австралия рӯзи 12 сентябр дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2024 миёни мунтахабҳои олимпӣ рақобат мекунанд. марҳамат ҳама ба футбол. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.